оҳувони зебо ва нодир имсол дар фермаи молии хоҷагии ҷангали қаратоқи шаҳри Турсунзода сафи худро зиёд карданд. масъулони ин идора мегӯянд ки то ба имрӯз шумораи оҳу аз 200 сар зиёд буда ва онҳо талош хоҳанд кард ки парвариши ин ҷонварҳоро дар ин ҷо хуб ба роҳ монанд. хоҷагии ҷангали шикори қаратоқи шаҳри Турсунзода ба ғарз аз парвариши ҷангалзорҳо ба нигоҳубини оҳуи холдор машғул аст ки ин оҳуи холдорро соли 1974 аз шаҳри Приморскаи Федератсияи Россия оварда буданд. 24 сар оҳуи холдор оварда буданд ва оҳиста оҳиста ин қариб ба 450 сар расида буд. Муноқишаҳои шаҳрвандӣ ин саршумори оҳу омада ба 160 сар фаромад ки ҳозир қариб ба 300 сар расидааст. бо ташаббуси пешвои миллат соли 2018 ба мо аз Федератсияи Россия боз 10 сар оҳии нарина оварданд ки аллакай натиҷаашро дар соли 2019 мо дидем. афзоиши оҳуҳо хело зиёд шуданд ки 40 сар оҳубара гирифтем ки нисбати солҳои зиёд гузашта 63% зиёд насл гирифтем. оҳуи холдор асlan барои боигарии табиат, барои гирифтани аз ин шохи оҳу ки пантакрин истеҳсол мекунанд ба дигар ҷумҳуриҳо мефиристанд барои тайёр намудани доруворӣ. ино барои ҳамин нигоҳубинӣ мекунем. аз хоҷагии ҷангали қаратоқи шаҳри Турсунзода маълумот доданд ки дар ин ҷо на танҳо оҳу балки дигар ҷонварҳо низ парвариш меёбанд ки аз ҳоли имрӯз барои нигоҳдории онҳо дар рӯзҳои сардии зимистон ғизои зарурӣ омода шудааст. солҳои хело шуд оҳуҳоро нигоҳ мекунем. манавази вақти наслгирӣ насиб бошад бо алафдарав мешад вақти захираи чизи зимистон бари соли 2020-21 дар анборҳо хошок хӯрок захира мекунем. фасли зимистон бо ҳамеша таъмин мекунем. масъулин барои сиҳату саломат баровардани оҳу ва дигар ҷонварон дар ҳамаи фасли сол ба таври кофӣ хӯрока захира намуда ният доранд ки оянда шумораи ҷонварҳои кӯҳиро дар минтақа зиёд намоянд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти Навид.